салому алайкум бародаро, хушомадтон ба канали ман. марҳамат, лайки зинтон, подписатсия фаромӯш накунтон. бародаро, мана ҳавлии фурӯшӣ бо 5 дар хонааш дар деҳаи Гулистон. мана марҳамат, тоғуши тамошо кунтон. ҳамаҷоша мефаҳмонем. мана атрафи кӯча бародаро. мана якум хона. нархаш бародаро 550 000 сомон савдо мешавад. иншоалло. ана сотиқаш 5 сотиқ. обош духел обашай. масъалаи документош ба документош нағз бародаро. мана бинитон хона ҳамаш ремонт бурамдагӣ хушрӯ. то хуша дида марҳамат ба хотуни титон. албатта як бори дига мегӯям бародаро, 5 дар хона, ҳоҷатхона, ҳаммом, мана обош, документи хона ҳама ҷиҳата нағз 100% бародаро. мана ин номери экрананги номери соҳиби хона. мана маълумоти пурра мехостагӣ бошад, марҳамат телефон кунтон. бо чӣ хел саволотон бошад, албатта ино ҷавоб медиҳам. бародаро соҳиби хона гуфтанд ки беҳуда баҳуда занг назанад. ки харидори аниқ бошад бародаро, албатта занг занитон, ин одам ҷавоб медиҳанд. барои ҳамин фақат харидорои албатта нақд боштон, пули нақд ба мана албатта занг занитон, ин одам ҷавобиша медиҳанд. маълумоти пурраи ҳамаша мефаҳмонам. мана пурра хонаҳо капремонт, ягон камбудиш не бо ба чишми худатон онда бинтон, бо нағз мебинтон. бародаро, барои дастгириётон якҷаҳон ташаккур. маълумоти пурра ҳамин номери экранада ҳай. ба телефон кунтон, соҳиби хона. миннатдор барои дастгирӣ. якти лайка фаромӯш накунтон.